Салом, бинандагони азиз. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага тақдиматон медорем. Имрӯз 8 октябр аст ва нахуст мебинем, ки кадом мавзӯъҳо дар барнома матраҳ мешавад. Имсол ҷоизаи Нобел ба хабарнигорон тақдим гардид. Дмитрий Муратов ва Мария Реса ба хотири ҷасораташон дар мубориза барои озодии баён барандаҳои ин ҷоизаи пурнуфуз шуданд. Манъи сафари кӯдакони тоҷик пас аз дарёфти ваксинаи фалаҷи атфол ба Русия, вале ҳолатҳои истисноӣ ҳам ҳаст. Дар ҷустуҷӯи кор ҳиҷрат карду дар кӯча монд ва ё чӣ гуна макони нимавайрона дар сармову гармо ҷои зисти Бахтиёри 43 сола шудааст. Чикор кунам? Соли ҷорӣ ҷоизаи сулҳи Нобел ба сардабири нашрияи русии «Новая газета» Дмитрий Муратов ва журналисти филиппиниву амрикоӣ Мария Реса барои талошҳояшон дар амри ҳифзи озодии баён тақдим мешавад. Ин хабар рӯзи 8 октябр нашр шуд. Кумитаи норвежии Нобел дар изҳороте гуфт, хонум Реса ва ҷаноби Муратов ҷоизаи сулҳи Нобелро барои ҷасораташон дар мубориза барои озодии баён дар Филиппин ва Русия сазовор мешаванд. Ҷоизаи сулҳи Нобел барои шахсият ва созмонҳое дода мешавад, ки барои дӯстии байни мардум беҳтарин талошҳои худро намоиш додаанд. Мақомоти беҳдоштии Тоҷикистон бо судури як қарор аз 2 октябри имсол сафари кӯдакони то 6 соларо ба Русия ба муддати 60 рӯз пас аз гирифтани ваксинаи зидди бемории фалаҷ манъ кардааст. Аммо паҳлӯҳои бештари ин муқаррарот барои волидон норӯшан аст ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ баҳсу пурсишҳои зиёдеро ба миён гузоштааст. Ин дар ҳолест, ки тибқи иттилои расмӣ дар Тоҷикистон нӯ ҳолати бемории полиомиелит ё фалаҷи кӯдакон сабт шудааст. Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин ин мавзӯъро пайгирӣ намуданд. Мавзуна Султонова мехоҳад бо ду кӯдакаш ба Русия равад. Фарзандонаш ваксинаи бемории полиомиелит ё фалаҷи атфолро гирифтаанд, вале дар ҳеҷ куҷое ба ӯ дар бораи манъи сафари кӯдакон чизе нагуфтаанд. 3 сола, 4 сола. Ман аз Хуҷанд омдам, ҳаминҷо билет гирифтам. Ин хел вая нашунидам гапа, аз шумо шунидам, фаҳмидам. Дар асл гузарондагӣ. Баъзе мусофирон дар фурудгоҳи Душанбе гуфтанд, баҳсҳоро дар бораи манъи муваққатии сафари кӯдакон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидаанд ва санадҳои беҳдоштии лозимаро гирифтаанд. Населённый пункт ҳастайку, маркази саломатӣ, ҳаминҷо рафта, ҳуҷҷатҳои даркоре гирифтем. Кӯдаки ман охирон бор 7 июл буд, оҷа 4 моҳ мешавад. Дар ин бора ягон кас ягон чи нагуфтай. 2 рӯз қабл чи хабар ёфтем аз ин чи, аз сомонаҳои интернетӣ. Дар фурудгоҳи Душанбе сафари кӯдакони то 6 сола, ки ҳамроҳи волидонашон буданд, пешгирӣ нашуд. Як намояндаи фурудгоҳ ба Радиои Озодӣ гуфт, касе онҳоро барои манъи сафари кӯдакон ба Русия вазифадор накардааст. Дар Вазорати тандурустӣ тасдиқ карданд, ки аз манъи сафари кӯдакон фурудгоҳҳои кишварро расман огоҳ карда буданд. Ва дар ҳолати анҷом додани назорати эпидемиология аз ҷониби хадамоти федералии ҳимояи ҳуқуқи истифодабарандагон ва беҳдории инсони Федератсияи Россия ё ин ки Роспотребнадзор ба мо огоҳӣ омад, яъне ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳӣ омад, ки дар ҳудуди Федератсияи Россия шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан кӯдакони то синни 6 сола, дарёфт гардидаанд, ба қайд гирифта шудаанд, ки онҳо хориҷкунандаи худи ҳамин полиомиелити намуди дуи бо ваксинае, ки мо нав тазриқ кардем ё ин ки онҳоро ваксина кунондем, яъне nOPV аст. Ва албатта, эҳтимолияти сарзадани ин гуна сироятро дар Федератсияи Россия онҳо тахмин карданд. Ҷаъфаров таъкид намуд, ки қарори содирнамудаи вазорат на танҳо ба Русия, балки ба дигар кишварҳо низ дахл дорад ва афроди дорои душаҳрвандӣ низ бояд онро риоя кунанд. Мегӯяд, дар ҳолати муҳим ба таври истисноӣ тамоми санадҳои беҳдоштии кӯдакон талаб карда мешавад, то онҳоро иҷозат диҳанд сафар кунанд. Худи ҳамин қарор тавассути мактуби дигаре, ки аз ҷониби роҳбарияти вазорат ба имзо расонидааст, ба Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои татбиқ ва пурзур кардани назорат фиристода шудааст. Ҳамзамон ин қарор барои татбиқ ба тамоми марказҳои назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилоятҳо, махсусан минтақаҳое ки дар он фурудгоҳҳои байналмилалӣ ҳастанд ва нуқтаҳои гузаргоҳи сарҳадӣ доранд бо дигар давлатҳо, ҷиҳати пешгирӣ кардани интиқоли сироят ба дигар давлат умуман ва паст намудани ҳолатҳои эҳтимолии сарбории эпидемиологӣ. Тибқи иттилои ин ниҳод, 15 сентябр давраи сеюми эмкунии кӯдакон бар зидди бемории фалаҷ анҷом ёфта, дар маҷмӯъ беш аз 1 миллион кӯдаки то 6 сола ваксина гирифтаанд. Барномаро идома медиҳам. Дар гӯшаҳои тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ ҳанӯз ҳам баҳсҳо дар бораи бурқаи Толибон ва зерипо кардани ҳуқуқи занон дар Афғонистони ҳамсоя идома дорад. Ҳамкорони мо имрӯз дар барномаи «Гапи озод» ин масъаларо ба баҳс кашиданд. Тоҷик ба тоҷикӣ худаш, афғон ба афғонӣ худаш, ҳар кас миллати худаш ба формаи худаш қатӣ бояд боша. Ва назари ман ҳамиқаҳай. Ина мо тоҷикем, ин формаи мо, ҳамин мода маъқула. خانم صافی، نظر شما به حرفای این ساکنای تاجیکستان چی است؟ دقیق و بسیار واضح. من فکر میکنم که هر کس ارتباطش با خداوند یک ارتباط شخصی است. Ман фикр мекунам, дар давлатҳои исломӣ сатр дар кор аст ва имрӯз ки, вале дар Афғонистон ӯра сатр намегӯянд. Ӯра ман фикр мекунам, ки дар тоҷикӣ тоҷикони мо мегӯянд, ки ҷувол аст, ки дар сари зан мекашанд. Бинандагони азиз, ин барнома рӯзи 9 октябр дар ҳамин канали Озодӣ Видео ва дар вебсайти озодӣ.орг нашр мешавад. Намояндагони созмонҳои ғайриҳукуматӣ дар чанд минтақаи Суғд садҳо нафари бехонумонро муайян карданд, ки дар шароити бад қарор доранд ва дар кӯча шабро рӯз мекунанд. Пажӯҳиш мушаххас намудааст, ки аксарияти онҳо маҳбусон, хатмкунандагони мактаб-интернатҳо ва муҳоҷироне мебошанд, ки баъди бозгашт оилаҳояшон онҳоро қабул накарданд. Фарзон Муҳаммадӣ низ талош намуд бо чанде аз чунин афроди бесарпаноҳ ҳамсӯҳбат шавад. Ҷойи зисти Бахтиёр Тоҳирови 43сола дар сармову гармо ҳамин макони нимавайрона аст. Шабҳои тирамоҳ то рафт сардтар мешаванд, вале ӯ илоҷи дигаре надорад. Бахтиёр мегӯяд, 8 сол пеш дар ҷустуҷӯи кор ба Хуҷанд омад ва ин ҷо монд. Ҳамсар ва се кӯдак дорад, ки бояд хӯронад. Вай мегӯяд, кафшергар аст ва муддате дар нерӯгоҳи сангтуда низ кор кардааст. Аз паи даромади бештар шуд, вале кордиҳандагони баъдӣ ӯро фиреб додаанд. Акнун бекор аст. Хонаву дар нест. Ҳанам қадар бақлашка мешинам, меёрам, мефурӯшам. Намия, намия, ине чизи авқотам. Дига ягон чиз нест. Уна нуну ай мусорка мегирам, мехӯрам. Кор нест, ягон чиз дига. Инҷа шабҳо хунук намехӯред? Хунук мехӯрам, чикор кунам, чикор кунам? Бахтиёр мегӯяд, маблағе ки аз ҷамъоварии зарфҳои пластикӣ ба даст меорад, ба гирифтани хонаи иҷора намерасад. Ба идораҳои давлатӣ барои ба қайд гирифтану бо сарпаноҳ таъмин кардан боре ҳам муроҷиат накардааст. Ҷомеаи шаҳрвандӣ талош дорад ба чунин одамон кӯмак кунад. Охири моҳи сентябр созмони «Диёр» бо кӯмаки фонди «Нотабене» ва дигар ихтиёриён як таҳқиқоти муайянкунии шахсони бесарпаноҳ дар вилояти Суғдро муаррифӣ кард. Бар пояи он танҳо дар шимоли кишвар тақрибан 500 нафар кӯча ва минтақаҳои касногузарро хонаи асосии худ ихтиёр карданд. Таҳқиқгарон ин гурӯҳро қишри хеле осебпазири ҷомеа ном бурда, мегӯянд, аксарияти онҳо ҳуҷҷат надоранд ва аз ҳуқуқҳои иҷтимоии тиббӣ маҳруманд. Гузориши комили Фарзон Муҳаммадиро метавонед дар сомонаи Озодӣ ва саҳифаи мо дар шабакаи Ютуб ба зудӣ тамошо кунед. Бинандаи азиз, суҳбат ва шарҳи ҳамкорон маъмулан бахше аз барномаи Ахбори Озодӣ аст ва ҳамкорам Абдулло Ашуров, ки мавзӯъҳои гуногунеро пайгирӣ мекард, чанд соли ахир дар ҳамин студия барои бинандагон шарҳу тафсир додааст. Ин навбат низ ӯро ба студия даъват кардам, аммо барои суҳбат дар мавзӯи нохушоянд барои мо ҳамкорон ва, боварӣ дорам, барои даҳҳо ҳазор бинандае, ки Абдулло барояшон маҳбуб шудааст. Баъди солҳои зиёди ҳамкорӣ бо Радиоозодӣ, Абдулло тасмим гирифтааст, ки фаъолияташро дар ин ҷо қатъ кунад. Дақиқан баъди чанд соли кор дар Озодӣ, Абдулло? Салом, Шаҳло, ташаккур, ки ин бор ҳам ба барнома даъват кардед. Соли 2011 фаъолиятамро дар Радиои Озодӣ шурӯъ карда будам. 10 сол инҷониб барои хонанда, шунаванда ва бинандаи Радиои Озодӣ ҳамроҳ бо дигар ҳамкорон хабару гузориш тақдим кардем. Муболиға нест, агар бигӯям, ки Радиои Озодӣ дар фазои иттилоотии Тоҷикистон аз нахустин расонаҳо буд, ки ба таҳия ва пахши гузоришҳо дар шакли чанд расонаӣ шурӯъ кард. Камина ҳам дар баробари дигар ҳамкорон фановариҳои навро ҳам омӯхтему барои бинандаи арҷманд хабарҳои охирин, дақиқ ва доғи рӯзро пешкаш кардем. Ва ҳоло ки ба 10 соли пеш менигарам ва Радиои Озодиро як расонаи комилан нав дар меёбам, чун ёдат ҳаст, Шаҳло, 10 сол қабл гузоришҳо танҳо дар радио ва қисман дар шакли катбӣ дар сомонаи радио пахш мешуд. Бале, ҳоло аксарияти гузоришҳо дар шакли видеоӣ тақдим мешаваду бар зами он матну аксу садо ҳам дар сомона ва ҳам дар чанд шабакаи иҷтимоӣ, аз ҷумла Фейсбуку, Инстаграму, Телеграм ва чанде дигар пахшу нашр мешавад. Бале, Абдулло, тавре ҳам зикр кардӣ, кор дар Радиои Озодӣ ҳамқадам бо талаботи муосир пеш меравад. Хуб, ҳоло микрофонро дар ихтиёри Салим Аюбзод, раҳбари Радиои Озодӣ, мегузорем, то бубинем, ки дар бораи иллати аз кор рафтани Абдулло чӣ мегӯяд. Тасмими Абдулло барои ҳамаи ҳамкорони бахши тоҷикии Радиои Озодӣ хеле ғамангез ва нороҳаткунанда аст, аммо барои ман даҳчанд, вале барои ман нав нест, ба хотири ин ки муддати зиёде буд, ки Абдулло бо пешниҳоди барномаҳои нав, барномаҳои худ мехост, ки тағйири макон ва тағйири роҳ кунад ва аммо бо ҳар баҳонае мо ин рӯзро кашол медодем, вале билохира пойфишорӣ ва истодагарии Абдулло кори худро кард. Абдулло яке аз беҳтарин кормандони Радиои Озодӣ аст ва ба сабаби он ки бо донишҳои васеи ва амиқи иқтисодӣ ва молиявиаш, бо зарфиятҳои таҳлилгаронааш метавонист хеле зуд хабарҳо, навигариҳоро дарк кунад, равандҳо, тамоюлҳоро шарҳ диҳад ва таҳлил кунад. Ва аммо ҳамаи ин бар пояи як хислати хеле аҷибе аст, ки бе он журналист наметавонад журналист бошад. Ин хислат ҳисси фавқулодаи ҳақиқатхоҳӣ, ҳақиқатҷӯӣ ва ҳақиқатталошист, ки ба Абдулло имкон медод зуд ин мавзӯъҳои ҷолиб ва ба дарди мардум мехӯрдаро пешкаш намояд. Албатта, рафтани ӯ барои мо бохт аст, вале умедворем, ки ҳамкориаш бо мо қатъ нахоҳад шуд ва дар ҳар куҷо ки бошад, узви тими Озодӣ боқӣ хоҳад монд. Абдулло, албатта, барои ман низ дар ин лаҳзаҳо сухан гуфтан осон нест, зеро худоҳофизӣ бо ҳамкори бисёр ҳам гаронқадру пуртаҷриба ва ҳақиқатнигор ҳамеша сахт будааст. Бароят дар макони нав бурдборӣ мехоҳам ва умед мебандам, ки ба ҳар ҳол барои шарҳи мавзӯи муҳим аз он тарафи уқёнус ҳам бошад, омода хоҳӣ буд. Бароят рӯи сафед. Бинандагони азиз, ин суҳбати охири барномаи имрӯз буд ва ҳамаи шуморо ман дар ҳафтаи нав бо суҳбатҳои нав ва хабарҳои нав мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдоратон.